Вақти сайт надорин ҳамтари мазоқ мекунанд. Салом алейкум бародарои азиз, кадоме ки моро тамошо кардесай, ҳамат медонанд ки сайти мара взлом кардагиян. Паколи 18 дорем, бояд аму код биёя, амура бизанем. Иншоалло ки восстановить мекунем. Бисёри аккаунтҳои фейк ба номи ман ҳуй шидагиян, нанависондестанд ки сайти навмай, сайти навмай. Моли сайт ҳуй кардагӣ нестам бародаро. Ягон сайт ҳуй кардагӣ нестам. Иншоалло ки сайта мегирем, бо дальше видеои нава мепартоем. Ягон майда зиққӣ накунен, ҳама 100% гиҷое бошен, саломатитон боша. Ганда зиққам. Оҷи Инстаграм та бигӣ, Инстаграм та ҳами Юсуф ҳам хеле мекуна она шавбара. Ина бо Юсуф худаш созиш кард, на бо додад. Юсуф Инстаграм ҳамра хидма мекунем, а? Хай ҳикмат дора бачам. Я одамам мешиносӣ. Ту ба ҳамин Инстаграмат ҳамин коробкаи холӣ ҳеҷ кара дар кор нест, фаҳмидӣ? Фаҳмидӣ? Бахта. Ман ҳеҷ гузаштагиам, даже намда дар кор нестӣ. Не ки ҳамин бародаротам қатӣ. Бародаро оҷира табрик кунед. Хай ҷон, табрик Инстаграми ман муборак шава. Илтимос паролта дига ҳам каса нате. Инстаграми нав. Бидрои оҷира подписаться кунед. Левис 4.0. Дили дарманди маро набувад бе ту даво, сухани қалби маро бишунавай бевафо. Биё мара ёр бигӣ, дар шаби маҳтоб бигӣ. Ҳазор раҳмат. Бародаро, гапа бисёр намекунем. Ҳамин 4-5 рӯз ки сайти мара взлом кард, ман Инстаграм надоштам, на леви доштам, на ҳичи намедонам. Бе Инстаграм баъд видео кардам, хидмат сторис кардам, ҳозир мемонам тамошо кам бигиред, не ки аловак рӯй кунед. Короче, ку наиҷа баъд шитагиам и уже дуюм рӯза, на сеюм рӯзи бе Инстаграм ай. Ҳаминҷа шитагиам, сарм ҷазирай, барое ки Инстаграм надорам. Агар рӯзи Инстаграм мебуд, бо сарма мешуштам, шона мекам барои сторис. Баъд бои қамешинӣ, фаҳмидӣ, бе Инстаграм на исм мерай, фаҳмидӣ, усу меои. Настроение нест, депрессия дорӣ, берун на мефора. Баъд ин балкон мебурой, фаҳмидӣ, яхе мебурой. Дар исра тамошо мекунӣ, ҳеҷ гап нест. Исра тамошо мекунӣ, ҳеҷ гап нест. Дар болоро нигоҳ мекунӣ. Ҳамша! Алҳамдулиллаҳ. Яхса мезанӣ. Ҳама яй бе Инстаграм, яй бо трезата мепӯшӣ. Бо меои дар ҷод мешинӣ. Агар дувано дар ягон шиносат бошад, бо мазоқат мекунад. Худаш 15 000 подписчик дорад, бо тра мазоқ мекунад ки хайр, ман баъд сторисат мекунам, баъд бо аламат мекунам. Гиря макун азизакам, баҳори мову ту ҳамин бусаи охирини мо. Зинда бошӣ, ҳамая бекория. Олиёро дар галера запис мекунам, баъд мемонам. Камераи пеша ким чӣ тавр нишон медиҳад. Хай зиқем, онам Инстаграмам взлом кардан. Ютуб дар чизе буд тамошош кардам, дар Тикток чӣ блогер буд лайкшон мондум, ҳамаш дар комментария кам. Хай Инстаграм надорам. Баъд ҳеҷ кам зангам назада. Флошон ки оли Инстаграм ша взлом кард, тамом мурд. Оли баъд Инстаграм соз шид ку, баъд сторисҳоро мемонам, баъд тамошо кунам. Зиқме, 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 о зиқме. Ҳеч. Бия будро. Аки ман медонам то ҳозир страничката восстановить накарди, не ки ман занг задан, ама ҷазир кардан ма. Эй, ай ки? Ай ти. Ки рӯй кард? Ҳама одам. Одаме ки сторис карди ку? Акай Расул. Акай Абдурасул. Ба Худо бу. Ба Худо. Ба Худо. Ба номи Худо акай Расул рӯй Ба кард. Худо сар. Дурӯғ нагӯ. Охир ама дурӯғ занг зад, телефонша навардошта. Охи тра сюрприз. Специально карда буд. Вишки, вишки. Вишки. Ягон грамм хали хирсан шиде. Хирсан шиди. Ощущение чӣ шиди? Ощущение. Эй. Ба Худо акай Расул. Эй, била бо Инстаграм кор занг бизан. Ба Худо занг бизан. Эй, занг бизан. Била. Занг бизан. Ма занг мезанам бози. Акай Ғолиб якум рӯз дар чиво зиқа меяй, овар мешина қа ва меяй наиҷа мешина. Акай Фирӯз мебина ки Ғолиб зиқа меяд, Синоя занг бизана. Ғолиб меяд ки ман Инстаграм надорам, ҳеҷ ки ман дар кор нест. Не, рӯзара шикоидем, баъд шитем унҷа, уна унҷа шитем, нишон шитем, уна унҷа шитагӣ будем, баъд Шавстия. гуфт Синора занг зад, биёя, гуфтам телефон ма намебардора. Гуфт чӣ ба? Гуфтам ман Инстаграм надорам, да ҳеҷ ка дар кор нестам, алам мекунам. Хай шукр гирифтиш. Шукр. Як чанд вақт буд ки сайти акай Ғолиба масалан взлом кардагӣ будам, бародаро. Ва чӣ гуфтан дорум, акай Ғолибҷон мега ку бадхоҳи касон ҳеҷ ба мақсад нарасанд, то бад накунанд, то бар сараш сад нарасанд. Ман неки ту хоҳаму ту хоҳи бади ман, эҳей ту нек набинию ба ман бад нараса. Акаҷон, дарчи боши мо пешравиҳо таҷдад дорем, ака. Ҳамин чиза акай хотири набро ки Аллоҳ шӯҳрат эҳтирома Аллоҳ насиби ту гардон, бо амо Аллоҳ метавона ки бигираш. Ай дасти одамо ҳеҷ чи намеяд, акаҷон. Худованд ака дар касбу корот баракатат бита, зинда бошӣ.